Модари ман як инсони заминӣ, оддии деҳотӣ буданд. Яке аз бачаи калони додарма ҳамн силоҳ ба дасту куштанд. Ӯ ба фикрам фаҳмидааст, ки омадаистам ва химчара гирифт омад, химчара бар задани шид. Гуфтам: «Оча, охи мо як хӯҷаини районам, нахо ки хӯҷаини районам лат кунанд». Гуфт, ки аввал та бачаи ме, баъд хӯҷаини район. Баъд мебурам берунда, ҳамн болои санге, ки дои мунтазири мо мешист, ҳамҷа шиста, паноҳи паноҳи гиристест. «Оча, охи чӣ мегирия мекунӣ? Гуфтӣ, ки дига гирия намекунӣ». Мегуфт, ки охи бачам, ҷигаром месӯзад. Духтура пурсидам, ки хай чикор, чӣ гапа? Гуфт, ки бародарата хабар ки биёя, кампира вазъиятш